салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали омӯзиши ютуби ман. Салом алейкум, хуш омадед ба каналои фурӯшӣ. Бародаро, каналои фурӯшӣ бисёр дорем. ҳозир ма ҳеҷ када ваъда намекунем канали масалан ванисаша гиронай ҳаст нестай пулша намедонем. ҳозир дар времяч хеле гирифтесия номаълумай наке барои масалан пешравӣ ягон кор ягон бизнеса нишон медиҳӣ, ҳунарта нишон медиҳӣ, каналҳои хубай, рақамҳои экранда занг бизанед ва каналҳоро бигирен, пешравӣ кунед. Канал бисёр 200 подписчика то 80 000 подписчикаро каналҳо ҳаст ҳамин вақта. Агар ки шумо дар каналҳои калон дар кора ё ки каналҳои майда дар кора саволтон бидед, дар саволтон ҷавоб медиҳем. Канали калон ҳастай монетизатсия хати, канали майда ё калон ҳастай бе монетизатсия, ҳар намудаш ҳастай ҳамин вақтода. Агар ки харидор бошед, рақамҳои экранда занг бизанед, канала бигиред ва пешравӣ кунед. Агар ки канали тайёр бугед, ҳамхе тайёрша мегиред, кора сар мекунед, фаъолият кунед дар ютуб. Хеле каналҳоро ҳам дорем. Рақамҳои экранда занг бизанед ва каналҳоро бигиред ва пешравӣ кунед дар ютуб. ҳозир аксия рафтисай ҳама каналҳоро арзон кардагем. боқи худованд ҳаматон нигаҳбон бошад.